салом алейкум ширбачо хушомадед ба канали ман ибни сино маълумот кард бадроин подписаться кунед. Ин ман ҳастам духтур Беҳрун Муҳаммадҷонов ва духтур Акай Муҳаммадҷон. Бемори мо бошад дар назди мо хубидиги аст карочи беҳад духтурои наз духтурои пеш марҳамат карда биён табобат кунед. бародаро азиз, шумо қарор доред дар канали Ибни Сино ва канали TikTok, яъне доктор Беҳрӯз. касоне ки дар шаҳри Москва ва дигар шаҳрҳои Россия ки ҳастед, бадурен канала дастгирӣ кунед ва чӣ саволе ки бошанд бадурен саволотона тиен, иншоалло ман дастгиритон мекунам. оиди ҷарҳо, оиди бемориҳо, чизе ки боша набоша, ман шуморо дастгирӣ мекунам. худованд ки аввал танту сиҳат боша, бемор нашавед, вале ҳар як инсон ба ҳар як беморӣ гирифтор мешавад, вале шумо муроҷиат кунед. худованд танту сиҳат боша. Кам авваҷон чӣ гуфтани ҳастӣ? من که یکم گپ ندارم. ягон гап надорӣ? نه یکم گپ ندارم. خیر نمو اکای بیموره دورو چکوندازدیم. خداوند تنش و صحت باشه انشالله که روزای نزدیک به عمر خزر رحمت دهد. دختروی با ترجیبه مرحمت کرده بیاین مراجعت کنید، انشالله شفا می‌یابین. دختروی ناز клиникаи мо қарор дорад дар метро Котельники, улица Строителей, дом 5 ва як дигаш дар Путилково. Новотушинская улица, дом 5. اونجا دام فعالیت داره و مدرسه خیمکی. کسانی که مراجعت کردنی باشه با نمره 915 398 32 68 و خط نصور هم میکنیم برادر عزیز. بدرین دستگیری کنید ویدیو را ان شاء الله. خدا نگهدار باشه، سلامت باشه.